салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман фирдавси хурсандам. рафтем. 2 рӯз пеш тамоми расонаҳои иттилоотиро баҳси разми ҷон ҷонс ва Доминик Рейс дар марҳилаи рақобатҳои UFC забт карда буд. ҳама ду пой дар як мӯза мегуфтанд ки Рейс ғолиб буд ва ҷонсро барои он ғолиб эълон карданд ки якум ӯ дӯсти шефи UFC Дэйна Уайт аст. дигар ин ки он ҷо намехоҳанд ки Ҳабиб Нурмагомедов дар радабандии ҷаҳонии размчиёни ММА дар мақоми аввал бошад. ин муҳориба сару садоҳоеро ба миён овард ки ҳатто доварони касбӣ ва мураббиҳои пухтакор инчунин раҳбари ташкилоти размии UFC Дэйна Уайт низ дар ин маврид шубҳа дорад. Никита Крилов, равзгари машҳури украинӣ, дар ин маврид гуфтааст ки ин ғолибияти ҷонс хусусияти сиёсӣ дошт. онҳо намехоҳанд ки Ҳабиб Нурмагомедов дар радабандии варзишгарони беҳтарини ММА мақоми аввалро бигирад, аммо ба ҳар ҳол доваронро пурра гунаҳгор карда намешавад. бояд як маротибаи дигар ҳамин рақобатро таҳлил намоянд. ин равзгари украинӣ шубҳа дорад ба оне ки Доминик Рейсро мағлуб эълон намуданд. шораи машҳури UFC Ҷо Роган гуфтааст ки ман дигар дар ин мавзӯъ баҳс намекунам. бас аст. ғолибиятро ба ҷонс додан ба ҳисоби 4-1 ин девонагӣ аст. Доминик Рейс имрӯз разми даҳшатангезе нишон дод. ин танҳо як беэҳтиромӣ аст нисбати чунин разми зебо. дар ин маврид зиёд буданд нафароне ки зидди хулосаи доварон баромаданд. падари Ҳабиб Нурмагомедов Абдулманаб Нурмагомедов низ дар ин маврид суханронӣ кард. ман зидди хулосаи доварон баромадан наметавонам, лекин бояд як чизро бигӯям ки дар 3 раунд Рейс пешсаф буд, аммо ҷонс дар 2 раунд тавонист ки идораи рақобатро ба худ бигирад. агар рақобат 3 раунд идома меёфт, Рейс ғолиб буд, аммо дар 2 раунди дигар ҷонс идора мекард. шояд ки дар 2 раунд ӯ тавонист ки ба зарбаҳои Рейс ҷавоб бигӯяд. намедонам, рости гап чизе гуфта наметавонам. Дэйна Уайт, раҳбари ташкилоти размии UFC, низ дар ин маврид суханҳои бештар гуфт. ӯ гуфтааст ки ҳатто дар хона кӯдакони худам аз ман интиқод мекунанд ки чаро Рейс ҷонсро ба қавле нафаскашӣ намонд, лекин ҷонс ғолиб шуд. мардум ширкати моро аз ин чиз интиқод накунед. ин кори доварон буд ва мо комиссияи махсус ташкил медиҳем то чунин ҳолатҳоро таҳлил созем. мо болои ин баҳс кор хоҳем кард. агар Рейсро ғолиб эълон мекардам, ба таври автоматӣ Ҳабиб ба мавқеи аввали P4P мебаромад. ҳолон ки ҷонс ба Доминик ғолиб омад, мавқеи аввал насиби ҷонс аст. аз ин рӯ тамоми доварону корчиносони размиро ин мавзӯъ ба коми баҳс кашид. ба фикри шумо ҷонс беҳтар буд ё Рейс? ба фикри ман Рейс ба қавле ҷонсро титу пора кард, аммо вақте довар дасти ҷонсро бардошт, на танҳо мову шумо, ҳатто худи ҷонс ҳайрон шуд. хайр фаҳмида намешавад, мумкин фармон аз боло буд. акнун аз ҷангу ҷанҷолҳо мегузарем ба варзиши рақами 1. дастаи Интер проблемаи фарбеҳии Ромелу Лукакуро ҳал кард. инро дар Манчестер аҳамият надода буданд. Ромелу Лукаку 93 кило вазн дошт ва ба ин нигоҳ накарда дар Англия яке аз беҳтарин бозингарони дастаи МЮ буд. дар дастаи Манчестер интиқодҳо нисбати фарбеҳии Лукаку зиёд шуд ва яке аз сабабҳои тарки дастаи англисӣ маҳз ҳамин масъала буд. дар Италия масъулони дастаи Интер тасмим гирифтанд ки сабаби фарбеҳшавии бозингари белгиягиро муайян созанд. табибон ниҳоятан ба хулосае омаданд ки Лукаку сабаби фарбеҳшавиаш ин баъзе норасоиҳо дар меъдаи ӯст ва ин норасоиро онҳо табобат карданд. Лукаку баъд аз табобат дар 12 рӯз аллакай 3 кило вазн партофтааст. Неймарро то имрӯз ҳамагон мегуфтанд ки ӯ як такаббури якрав аст, бо ӯ мушкил аст кор кардан. аммо собиқ сармураббии ӯ дар дастаи ПСЖ гапи дигар гуфт. Унаи Эмери дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфт ки Неймарро осон аст мураббигӣ кардан, барои он ки ӯ футболро дӯст медорад ва дили кушод дорад. аз ин рӯ Неймарро футболро ёд намедиҳанд. фақат ба ӯ мефаҳмонӣ ки ин корро кардан дар кор тамом, ӯ аз ӯҳдаи кор мебарояд. вақте Эмери ин гапро гуфт, медонед расонаҳои иттилоотии аврупоӣ чӣ сарлавҳа гузоштанд? онҳо гуфтанд ки Эмери дар мавриди Неймар афсона нақл дорад. яъне онҳо бовар накарданд ки Неймар арзандаи суханҳои Эмери аст. ҳамлагари Барселона Усмон Дембеле то охири мавсим наметавонад ки дастаи Барсаро кӯмак намояд. ин дар ҳоле аст ки Дембеле дар тамрин осеб бардошт ва ӯро дарҳол ҷарроҳӣ карданд. аз ин рӯ табибон гуфтанд ки барои Дембеле 6 моҳ лозим аст ки барқарор шавад. Дембеле қариб ки тамоми мавсимро бо осеб паси сар кард ва имсол ҳамагӣ 5 маротиба ба майдон омад ки 1 гол зад. тамом.
сомонаи варзишии чемпионат тиҷӣ дар такя ба пойгоҳии иттилоотии аврупоӣ дар мавриди мақому нуфузи Пеп Гвардиола як матлаб нашр кард. Гвардиола худро ба унвони беҳтарин мураббии дунё лоиқ надонист. дар мавсими хеле мушкил барои Манчестер Сити ва сармураббии ин даста Пеп Гвардиола баҳсҳо дар бораи ин ки мутахассиси испанӣ дар ҳақиқат беҳтарин мураббӣ дар ҷаҳон аст аз нав зинда шуд. Аниқтараш Гвардиола бо як иқрори худ ба ин баҳс нуқта гузошт. Пеп Гвардиола ба саволи ин ки худро беҳтарин мураббӣ дар ҷаҳон меҳисобад чунин посух гуфт: як замон будам умуман беҳтарин мураббӣ дар ҷаҳон яъне чӣ? Дар умрам худро чунин наҳисобидаам. ҳатто вақте ки бо Барселона дар як сол 6 ҷоиза ба даст овардам ва требл кардам. сабаби муваффақияти ман ин футболбозон буданд ки метавон онҳоро беҳтаринҳо дар ҷаҳон ном бурд ва албатта дастаҳои бузург. дар дунё мураббиҳои мумтоз бисёранд ки дар дастаҳои бузург ҳузур надоранд ва футболбозони муқтадир дар ихтиёри онҳо нест. ва ман ягон дастаи дигар бидиҳед намедонам. барои мисол мисли Манчестер Сити набошад. агар ман муваффақ шуда тавонам, пас ман беҳтарин мураббии дунё ҳастам, гуфтааст Пеп Гвардиола. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.